эмомалӣ раҳмон, раис ҷумҳури тоҷикистон, аз қабули барномаи нави давлатӣ хабар дод, ки ба кам кардани кори ғайрирасмӣ дар ҷумҳурӣ равона шудааст. эмомалӣ раҳмон дар мулоқот бо кормандони иттифоқҳои касаба гуфт, барномаи нав барои паст кардани сатҳи шуғлӣ ба қайд гирифта нашуда ё худ ғайрирасмӣ дар Тоҷикистон барои солҳои 2019-2023 қабул гардид. раис ҷумҳур гуфт, тибқи натиҷаҳои таҳқиқоти қувваҳои кории соли 2016 сатҳи шуғли ғайрирасмӣ дар кишвар ба 29,4% ё 249,5 нафар расид, ки нисбат ба соли 2009 24,4% коҳиш ёфта буд. эмомалӣ раҳмон аз қабули барномаи нав алайҳи кори ғайрирасмӣ гуфта тавзеҳ дод, ки амалӣ гардонидани сиёсати давлат дар соҳаи мусоидат ба шуғли аҳолӣ, ба шуғли расмӣ ҷалб намудани аҳолии қобили меҳнат, таъмини кафолатҳои меҳнатии кормандон, ба ҳисобгирии дақиқи омори қувваи корӣ, ғанӣ гардонидани буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва дар ин замина баланд бардоштани ҳифзи иҷтимоии шаҳрвандон ҳадафи асосии барномаи мазкур мебошад. мутобиқи маълумоти оҷонсии меҳнат ва шуғли аҳолӣ, ба ҳолати 1 июни соли 2019 дар кишвар зиёда аз 91 000 корхона бо шаклҳои гуногуни моликият вуҷуд дошта, аз ин шумора беш аз 20 000 корхона ҳуқуқи бастани шартномаро дорад. ҳоло қариб 13 400 корхона шартномаи коллективӣ дорад, ки 67% шумораи умумиро ташкил медиҳад. тибқи иттилои расмӣ, ба ҳолати моҳи майи соли 2019 1 180 000 нафар ё 51,1% шумораи умумии аҳолии дорои шуғл дар рӯйхати кироякорон дар корхонаҳои ҳамаи шаклҳои моликият қарор дошт. иттифоқҳои касабаи Тоҷикистон имрӯз қариб 870 000 нафар аъзоро муттаҳид мекунанд.